Вақтаинему қарор дорем мо дар яке аз дуконҳо нав таъсиси сару либоси мардона бо номи Арзон қарор дорад дар шоҳроҳи Бӯстон Комсомол, колхози Сомониён, пешина Орҷонкизе. Касе ки надонад, дӯстони азизи мо, мана дарҳоша тақрибан як 3 рӯз ё 4 рӯз шудагӣ аст, ки кушодагӣ аст баҳри дӯстон. Метавонед ба ҳузур омада сару либосҳоро бо нархҳои воқеан арзон харидорӣ кунед, ки як як худо хоҳад барои шумо нарху навошона мегӯям. Инҷа ҳозира сезон сезони анамин спортивкаву футболкаву куртаҳои тобистона ҳаст ҳамунҷа. Барои ҳамин борҳо бисёртар аз ҳамин қабили чизҳо ҳастанд, ки имрӯз рӯзи дуюми аксияшон буд, ки дирӯз омадагӣ буда. Ҳаминҷа сета, гӯем, сета ряд ҳамаш бо нархҳои оптовый буд. Касе ки успеть карда меомад, имрӯз харидорӣ мекард, бо нархҳои 50, намедонам, 54 сомонӣ буд, харидорӣ мекард. Хайр, хуш омадед ҳама каса. Ба ёру дӯстонтон ин навора поделиться кунед, то ин ки дастгирии шумо, мегӯянд, пешравии мо. Яъне чи, ман мехоҳам, ки ҳамин ҳарчи зудтар ҳамин дукон, гӯем, харидорҳои худаша, харидорҳои бренди худаша ёбад. Биёед, дӯстон, марҳамат мекунед. Худо хоҳад, дарҳош аз соати 8-и саҳар то соатҳои 10-и шаба кушодагӣ асту ба ҳузур омада харидорӣ. Касоне ки аз самт бисёртар метавонед дар омада инҷа як нигоҳ мекунеду, агарчи нахаридам, баҳо метед, чун хело дуконча инҷа хушҳол мешаванд, ки шумо даромада нигоҳ мекунед. Агарчи нахаридам, ба ҳар ҳол инам барои инҳо як плюс мешавад, чунки аллакай барои инҳо реклама мешавад. Дӯстони азизи мо, хайр. Ҷиян, ассалому алайкум. Алайкум салом, хуш омадӣ, ҷиян. Корот хуба? Чӣ ҳол дорӣ? Мо ҳамакаса тинч. Акмалхуҷа Аминов говорит: «Привет, привет». Саломат бошед, дӯсти азизи ман. Сафаров Шаҳдиёр Шодмер, зинда бошед, вои Шодмер. Таҷдуду тинҷа, худоро шукр. Шамшер Шӯҳрат, салом алайкум. Тоҳира салом гӯед. Гап нест, дӯстон. Имрӯз Тоҳирако набудиянд, дар ҷойшон Азизако истодагӣ ҳастанд. Азизакоро салом мегӯед. Дар касбу корҳои ин кас баракатият Худованд. Хуш омадед ҳама каса. Инҷа як ҷое ки ҳастем мо, сар связь камтар. Салом, бобоҷон, тиҷорат. Як кам эфири мо шояд шах шуданаш мумкин аст. Мегӯяд, ки дӯсто, эфири мо шах шуда истодааст. Дар тарафи шумо овоз чӣ хел аст? Ҳамин чизҳоро барои мо мегуфтед, хеле хушҳол мешудем. Дукон хулоса дар Сомониён аст. Касоне бисёртар моро мардуми Ҳоҷи Амирову Зарафшон тамошо мекунанд. Ба ҳар ҳол, дар ҳар ҷам тамошо мекунанд, шах мешавад. Бале, гуфтам, ҷои бесвязь дига ҳастем, ба ҳамон хотир камеам бошад, навори мо шах шуда истодааст. Мана, дӯсто, футболкачаи хеле хушрӯ бо нархҳои 85 сомонӣ. Мана, и полусинтетика ё пахта? Пахта, пахтаи, дӯсто. Мана, 85 сомонӣ. Инам ҳамин хел сафед аст, сафедашам 85 сомонӣ. Ина ҳамин қимати қиматаш 100 сомон бошад дар кор. Ба гумонам, арзонош то таги 49, 50 сомонӣ аст. Мана, инҷа намуна овардагӣ ҳастанд, чун ҳозир гуфтам, дукон навтасад, на он қадар чӣ кардагӣ ҳастанд, ҷобаҷошавишон на он қадар хуб аст. Ба ҳар ҳол, лекин молҳошон, молҳо, мошоалло, чун нисбати молҳои бозор, албатта, ман молҳои бозорро танқид намегирам, чун онҳо бисёртар дар офтобу дар чанги хок меистанд. Инҷа дукон дукони тозаву озода доим дар тиги кондитсионера ин либосҳо. Агарчи одамҳо дар тиги кондитсионер бошанд, лекин либосҳо доим кондитсионер хати. Гуфтем, ки мана, футболкаи хушрӯча, ин бадани хунук карда меистад, 100 сомон. Мана, аз фирми Армани Exchange, Найк ҳастанд инҷа, дӯсто. Эмпори Армани аст. Мана, дӯсто, мана, футболкачи хело, бовар кунед, хушрӯ ҳастанд, оригинальный, 105 сомонӣ. Мана, инҷа спортивкаҳо аст, спортивкаи хушрӯ. Ана дӯсто, нархошон. Аки азиз, ин спортивка чанд сум буда? 300 сомон. Параш қатъяя? Хеле холодок мегуфтааст. Ина мо ака ин чизҳоро фақат номошоно мефаҳмем, холодок, холодокҳоро. Ака кисе ҳамин чизҳоро мепӯшад, ҳавай мефаҳмад дӯсто. 300 сомонӣ. Ман рости гап нафаҳмидам холодок чист, чун напӯшидиам дия. Як комментарияи шуморо хонем, баъд шамшерро хондем. Алҳамдулиллоҳ. Алиризо Мусев, салом алейкум. Ва алейкум салом. Хуш омадед, шах мешад. Фақат курта ҳаст, тамом не дӯстам. Мана ина шимҳо ҳаст, мана шимҳо ҳаст, брижаҳо ҳаст, спортивка, мана я футболка аст. Гуфтам ку мавсим мавсими ҳамин чиз аст. Инонам па сезонно кор мекунанд. Шояд агар ҳамин то ҳаво хунук бошад, шояд либосҳои ғафси хунуке биёранд, лекин ба ҳар ҳол касе ки ҳамин раҳгузаро бошад, марҳамат карда дар омадан гиред дӯстон. Баъди шумо ин магазин доим дарҳош аз 8 то 10 кушода аст. Чи акои азиз бошанд, чи акои Тоирҷон, ҳаминҷа хизмати шумо ба. Шаҳром Зарифов, кам кам шах шусода. Хай, ина мо худмо мардуми Тоҷикистон медонем, ки ҳамин интернети мо доим бо мушкилот дучор мешавад. Ки баъзе ҷо мешавад, ки на он қадар связь хуб аст, баъзе ҷо мешавад, ки связь хело беҳтар аст. Мана футболкаи бос сафед, инам холодока аказ. Ина бутун ҳамин холодок, холодок ман рости гап нафаҳмидам. Хай, пӯшидагия бошад, ҳатман комментария кунед дӯстон. Ба зебай качество, безебай качество. Хай, ҳичи акция ҳаст, ба акция ҳамино буда на? Нархҳои курта овардам. Ҳамаш моли Туркия. Турецкий? Ҳамаш турецкий ино. Нархошон 80 сомонӣ. А бозор 180 200 сомон фурӯхт. Мана дӯсто, ами бо чисту мебод мана? Ҳамаш моли Туркия, ягон ташқари. Мана он кас ҳам хеле пӯшида бошад, он кас харидагӣ бошад, ҳамин либоса 80 сомонӣ кардем мана ина. Ҳамаш турецкий, ягон Ман маҷбурам ҳол худам якум харидорӣ кунам ҳамин куртаи турецкий. Дар бозор дар 200 сом зиёд мефурӯшад. Бо чо кунам? Бобо, гап занед шумо? Бобор ҳаминҷа муштарии доимӣ ҳастанд дар инҷа. Ҳаме турецкий. Ино ҳамаш 80 сомонӣ мана. Бубинед дӯстон, мана куртаҳои хуб ҳастанд. Ино ҳамаш пахтая. Ай бача. Дӯсто, биёед, марҳамат. Нархҳошо нархҳои оптовӣ буда дӯсто, мана. Бо кисе хеле чизе кушод мепӯшидагӣ бошад, о турецкий. Ина бобо, фақат бачаи модный мепӯшанд. Ранги ман шумо воринем, бачаи модный, модный. Хай, худорам модный аима, ба ҳар ҳол ба андозаи худам. Мана Диор. Ин хеле Ман ино бори Туркия, мана турецкий. Мана 80 сомон. Ин бозор ба дар 200 сомон зиёд мефурӯшад. Бо ин 80 сомон. 200 сомон дар бозор, инҷа 80 сомон, 85 сомон. Мана хунукӣ кондитсионерро намегӯяд, бобо бинам. Гуфтам чи бобо дар инҷа намеҷума, ин теи кондитсионер истод. Парвиз, салом алейкум, ако, дар кадом территория? Дар территорияи Сомониён. Агар ман рӯзо клиентҳо реклама мекунам, дия Бӯстон сеюм дуюм участка хлопунки тинг-тинг мегум. Ҳамин тинг-тинг ако магазини арзон мегум минбаъда. Ако Файзиддин мабодо бинед, агар дар Қазоқистонед, ба назарам биёед ҳамин тинг-тинг, мо барои шумо дукон кушодагӣ ҳастем. Мана дукон, худо хоҳад, дар оянда дар паҳлӯш бо либосҳои детский ра мешаванд, худо хоҳад. Ин ҳамаш мегӯяд, ки ба мақсад мерасад ҷӯёи кор оҳиста оҳиста. Хуш омадед ҳама каса, лайкҳоро занед дӯстон. 19 кас нигаҳ кард, лайк нест. Мавзуотон ду бор дар рӯи экран занед. Акция ҳаст, бобои Шаҳром, биёед. Парвиз, салом алейкум, ако. Хай, гуфтем. Брат за брат, салом алейкум. Салом алейкум, салом. Шим неста? Шим ҳаста мана. Мана вай овардем. Франси. Мана ино. Ҳамаш чисто кожи. Мана. Ино ягон мана. Чани буд аси саламсотон? Ино Ягон дермантин нест аст, короче, аз 150 то 190 сомона мешавад. Бозор ба ино 300-400 сом. Ин спортивка шим. Шимо ҳаст, худо хоҳад. Касе ки либоси патинкир мешиносад, мебиёд, мефаҳмад. Касе ки намефаҳмад, ман мегӯям, ки ё ва дермантин мебиёд, мебинад. Саломи моро ба бародаромо расонед. Гап нест, дӯстам, брат за брат, кулли бинандао ва бовора, акои азизҷона, ҳамара салом. Хусрабе ёро чиба сообщение удалить карди? Успеть накардам хонам. Инка мухлиси ашаддии мо, яке аз топчикои мо инкас Хусравбек Ёров. Мусобир Санаваров, салом аз Қазоқистон, аҳсан ба шумо, зинда бошед, бобои Мусобир Санаваров. Рости гап нестай магазин ба беҳтарин, ман уже ленташа биридам. Э, гам нест, ако, гам нест. Хуш омадед. Даргоҳи ин дукон барои шумо аз 8 то 10 бегора кушодагӣ аст. Ҳама касаро хушомадед мегӯем. Ино бовар нед, материалашон аҷоиб будааст. Ҳамту қапи содимо, холодок холодок, уже ҳис кардам, ки дастам хунук хӯрсода. Ино барои Россияо ба фикрам намеша, хунукӣ ё ҷоба хунук мехӯрем. Кондитсионера на, худо хоҳад, гам нест, ако. Ализода Абдуаҳад, барори кор, беҳтарин, зинда бошед, ако. Ёру дӯстон, поделиться кунед навора, ки хабардор шаванд. Пешопеш ид аст, худо хоҳад, рӯзи ҷумъа ид аст, о шашум числа. Бобо, гап зане худто, кай ба ид? Шашум числа ба ид будааст. Ҳамаро, бобо, табрик ҳастанд пешопеш. Худо хоҳад, биёед, либосаи идира аз ҳамин дукон гиред, ҳамин дукон як дастгирӣ кунед, дӯсто. Дастгирии шумо пешравӣ барои ҳар як шахсияти ҷамъият асту. Худо хоҳад, клиенти постоянный шавед, бо ҳатман махсус барои шумо скидкаҳо шуда истодаам, мегӯяд клиентои постоянный. Ман хеле намеяк, азизҷон. Бо худо хоҳад, дар оянда бо он хел аксияҳо сар мерасанд, чун ин кас ҳозир таҷрибашон то ҳамин ҷо раста. Худо хоҳад, иншоалло, одам то кор афтода нашавад, таҷрибадор намешавад. Ба ҳамон хотир, худо хоҳад, умедвор ҳастем, ки ин дукон як дукони брендӣ шавад дар ҳамин минтақа, якумш аст, ка магазин шояд номери як шавад, умедвор ҳастем. Албатта, ҳама каса хуш омадед, касе ки мебиёяд, марҳамат. Иброҳимов Саидғаффор, гигант ба пеш, канистра ба пеш. Бобои Абдуғаффор, биёед, шумо як реклама, ягон пас сар формаи турецкий пӯшед, ки мардум дида чӣ кунад, чӣ мегӯд. Шумо яке аз чизи мо ҳастед, ҳаводории канали мо, чун ҳар бор ки акси шуморо дар рӯи ягон навор мегузорам, ҳамун навори ман бинандааш зиёдтар мешавад. Ба ҳамун хотир мехостам, ки шумо биёед, ягон пар сару формаи хушро ҷудо карда пӯшед, як шумо ленти ҳаминҷаро, худо хоҳад, кушед, формаи хушрӯча қатӣ, баъд ана мардум шуморо дида ҳамин ҷо омода мераванд, мегӯянд, ки деҳқони асил дар фалон ҷо либос мепӯшад гуфта, ба ҳама ранги деҳқони асил ҳамин ҷо меоянд сари либосхарӣ. Бовар не, ин сари формо барои шумо ҷудо мо сайда. Ин холодок хусусан дар вақти каланзании шумо хело фоида дорад, офтоб намебардорад. Мана сару формаҳо полный бренд. Ягон стилист оварда накун барои шумо, ки дар инҷа сару форми шуморо як исусу кунад. Димитр Асроров, салом, хоҷа. Ва алайкум салом, бобои Димитр Асроров, зинда бошед. Идои меомадагӣ муборак, зинда бошед. Ба шумо низ хайр муборак гардад худованд ин иди қурбона, чун барои мусалмонон ду ид аст: иди Рамазон ва иди Қурбон. Худо хоҳад, биёед, фирмаҳо ҳамаш фирмаҳои оригинал, Ренза Риналди бо исторманаи аспак поло ая. Мана, худо хоҳад, сар формаи хуб аст. Инҷа касе Адидас пӯш бошад, мана формаи Адидас холодок каша, нархаш 100 сомон. Ягон кас дар ҳамун магазин, дуконаи бренд ҳастанд дар Хуҷанд, дар Бӯстон, дар ҳамин ҷо агар дида бошад, дигар ҳамин нарх як қиёс карда барои мо фаҳмонад, ки ин футболки 100 сомон гуфтаанд дар ин дукон, дар вай дуконҳо чанд сомӣ бошад? Дар вай чӣ мегӯд? Инаш 105 сомон. Касе сафедпӯша, касе ки либоси сафеди хело дӯст медорад. 100 сомон гуфтан, ки худо хоҳад 5 сомонаш бо барои шумо мепартанд. Мағоза қарор дорад дар ҷамоати Масҷо Сомониён, дар ҳамин шоҳроҳ аст. Касе ки бобои Ашурмерган донад, точки бобои Ашурмерган рост ҳамин ҷо мебинед. Худо хоҳад арчаҳо бо ин гирляндор задига ҳастанд, берун полни рӯшноӣ кардааст. Метавонед омода ҳаминҷа номи магазин арзон, худо хоҳад харидорӣ мекунед, зарар намекунед. Ҳозир гуфтан ки либосҳои турецкӣ бо нархҳои обтоби 80-80 чанд сомонӣ будааст. Истеҳсоли Туркия. Мана. Ино ягон таш инош ҳозир овардиги ҳамирӯза ҳамаш Туркия. Ино турецкий. Мана. Турецкий, короче, ино 60 сомонӣ. Биёед дӯсто, сару форма. Ин нархҳо нест дар ягон ҷо. Рафта бо касе ки мефора рафта дида биёд, ин хеле наметиҳад ягон ҷо. 60 сум ҳозир турецкий дӯстода. 60 сум аз куҷо турецкий метиҳад? Мағоза дар куҷо? Як бор дар берун нишон дод. Гам нест дӯстам, барои хотири сухани шумо намурданаш ман берун мебарам. Берун торик асту, лекин ба ҳар ҳол мебарам, барои шумо нишон медиҳам берун. Аз берун нишон медиҳам то инки шумо донед ки инҷа куҷо ҳа. Инҷа дӯстон, инҷа унҷа. Яъне берун агар кисе бобои Ашурмерган шиносад ку, дар ҳамин рӯ пури точки бобои Ашурмерган. Ин тарафа физлечение аст, ин тарафа ин тарафа бинаи сурх аст дӯсто, ошхонаи Сомони Султон. Дар байни ҳамин ду точкаи асосӣ магазини арзон қарор дорад. Додарам фарроту даргирум ки бо фаррой даргирум ба кудум низани бо ана дидед ки софтира бефар. Ман яке аз мухлисои ашадии ҳамин дукон, акои дар тикток номшон Умар аст. Ака номшон, номтон чӣ гузашт ако? Исматулло. Исматулло. Мана сару форма гирифтед, магазин чӣ хел? Магазин беҳтарин. Мо дар ин магазин хизмати худам расонидаем. Ана беҳтарин. Магазин беҳтарин магазин аст. Худо шукр, ремонтшам кардем, об либос ҳам овардем. Дар ин тайёргӣ бинед. Не маълумот як шахшах не бо ёр дӯст. Хай? Ман ин селансиё дар бозор 450 сомон аст. Ман 180 сомонӣ фурӯхт содам, чисто кожи дермантин не гири руби пага дарад. Ман худам пӯши содам ҳаминора. Худшон ин нархҳо нест ягон ҷо. Магазин нома арзон мана. Аз дарун медарем. Берун ҷои вай. О, мана магазин чиз нивисия бобо? Арзон. О, либосҳои мардона. Ҳар дӯсторо гӯед барои калонсоло либос дорад. Ҳамин куртаи турецкий остиндораш барои калонсоло диамарамтон. Мусифед як бирор як рекламашу кунем. Ҳаминҷа як сар либос гирам барои ид. Абдуқаҳҳор Ҳамдамов, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ман маҷбурам дар назди ҳамин дар истам, чун миёни дуконам мавҷ гум шуда истодааст. Не, не, вай через шише мавҷ вай намекунад. Куште накунад. Мусобиқаи санам нархҳоша нас қимат не. Ҳар одаме харидагӣ медонад, чун ман харид кардагӣ нестам. Либосҳоро буту офтоб задагӣ. Инҷанда либосҳои нав нав кисе ки бисёр мехарад медонад нархҳоро. Хай нархҳоро ман гуфтам. Ба ёру дӯсто поделиться кунед то ин ки биёянд дӯсто. Ида кам мондагай, шояд ин аксия бо шояд минбаъд тағйир ёфтанаш ҳам мумкин аст, чун одам ба ҳар ҳолат ҳаст. Ва биёед дӯсто, успеть кунед либосҳоро бо нархҳои обтоби харидорӣ кунед. Мана инҷа бисёртар футболко аст, лекин ҳама футболко қариб ки 80%. Реклам кунед ва бурвед. Майли ҳам тутунад бурвед. Буту пури Не, 3000. Сомон савдо кардем. Мошалло. Чун мавҷ гум шудааст. Рустамзода Саидхоҷа салом алейкум. Алейкум салом ако, хуш омадед. Итун мардум гурехта бурад. Ҳисоби связи ӯ сигнал гум мешавад, мавҷ гум мешавад, эфир гум мешавад, одаморам гум мешаванд. Ина ҳозир 3 одам нигаҳ кард шуда. Ҳозир 30 одам буд. Ана бо 23 та ӯ гашта омадан ҳама. Хуш омадед ҳама киса бори дигар дӯсто. Бори дигар хуш омадед мегӯем, ҳамара шом ба хайру шодӣ бошад. Ман ҳамин арчое ки гирлянд доранд ку дар шабона мебинед инҷа магазин яъне кушода, биёед марҳамат сару формаҳои мардонаи тобистона аксия бо нархҳои октоби цена либосҳои Туркия. Биёед ако, марҳамат кунед. Ассалому алайкум. Хуш омадед ако, хуш омадед, марҳамат. Марҳамат кунед. Инҷа дараш аз соати 8 ако то соати 10 кушода барои дӯсто. Ғайрат Тиллоев салом алайкум. Сомониён ба пеш, Тоҷикистон ба пеш дӯстам. Сомониёну Зарафшону Ҳоҷи Амиру ҳама каса ба пеш. Дидам ҳама пешрафт кунад, Тоҷикистони морам дар миқёси ҷаҳонӣ як шинохта давлат гардад. Ҳилоем доим дуконҳо ҳама хел мисли номаш арзон арзонӣ гардад, сару либоси идонаро ҳама харидорӣ кунад. Таваккали Раҷабзода ассалому алайкум. Нағзе тинҷа, саломатиётон нағзанд, ҳаматарафа хуб. Аз шаҳри Перм зинда бошед пермиё, хуш омадед ҳама каса. Лайкҳоро занед дӯсто. 30 нафар бинанда, 9 та лайк. Ин ҳами канали мана ганда ҳами шумо куштеда бе лайк канал пеш намерад, бе комментария пеш намерад дӯсто. Бо ягон тегон чӣ мегӯд амун обуначии пулакӣ шав, охир канали морам пешрафт кунад. Таваккал раҳмат ако, раҳмат, зинда бошед Таваккали Раҷабзода. Супер подписчикорам шавед охир, як як нахо фақат шаҳромак гирад хел ваёра. Морам як гирем, як хурсанд шавем охир. Азизам дие. Зинда бошанд акун. Бош. Хулоса ина барои шумо гуфтем гузаштем. Мабодо хатогӣ аз суханҳои мо бошад, ягон хел чизо бошад, бахшиши зиёд мепурсам. Чун ба он самт рафта нашудааст, чун ба он самт мерам, чӣ мегӯд, мавҷи мегафон аз байн мераваду сухани мо мемонад нимгуфта. Худо барои ид хариду омадед ҳоҷӣ ё кушоиш кор дуо? Беҳтарин. Худо хоҳад биёед аком, хеле хурсанд мешавам. Парвиза салом гӯед. Кадом Парвиза акоҷон? Турецкий бидяну? Бо нархҳошоно гӯед шумо? 80 чанд сомон? Маним ино, маним Лина. Ино 80 сомони. Ино 80 сом. Ман ино ҳама 60 сомони. 60 сомон. Ин турецкий ино бозор касе ки агар либос шиносад равад, анамо одам мефаҳмад. Нарха? Аммо одам меравад, турецкий мефаҳмад дар бозор чанд. Ӯ дар Хуҷанд аксия мегӯн, 50 мегӯн, ман дидам оно вообще оно ин боле аробаянд. Боле ароба пулу кардан 50 сомон гуфта аксия факсия мегӯн. Хулоса ина аксия инҷа аксия бера. Биёед дӯсто. Инҷа ин чиз уму соҳибаш мефаҳмад. Нависед дӯсто, лайк занед. Ақалла 9 кас истодааст лайки ҳамон аввале ки ва я акаи Таваккал нишон тед бачаҳо, ду бор дар экран занед, ҳамин 10 кунед, ду бор дар экран подряд занед, я лайк мешавад. Натонистед, ан тахмин. Парвиз аз Сомониён бошад, хай бинам ана мошалло тунистед ки мана ширикот намётедам хеле. 9-10 карде. Худо хоҳад кия 11 мекард диги лайка. Чӣ хел лайк занед, инам як реклама мешавад. Ҳамин эфира гӯем барои дигарҳо пахш мекунад. Ки ҳамин YouTube. Тӯли 27 минут аст ки бо шумо ҳастам дӯсто. Хай ин ҳамин хел гапкоро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мову шумо. Шумо дар рӯи раҳ гузоштида омадам. Ман бехоб. Ино чанд гуфтам? 60 сомон. Ино 80-85 сомон. Куртаи турецкий. Дига 105 сомон ҳамин гуна сар формо. Ино бутун вай буда мегӯм. Халадок рост дига мехапешу хунука мушоло. Ба фикрам дар дунёшу кондитсионер айдия. М. Сунаваров говорит привет. Привет, ако из солнечного Таджикистана. Добро пожаловать всем, кто заходит к нам в эфир. Я гапо мадор шудам. Ӯ кас комментарий карданд, мо гап занем. Да, ҳеҷ кас 11 накард. М. Сунаваров, пожалуйста, лайкайте один раз. Ин лайкам вай на зайдем масалан ҳамин видеоро ба дигарон пешниҳод мекунанд. Типа поделиться мешавад. 14 кас куҷо рафте дигаро? Ва ё рӯзҳо поделиться кунед навора, то ин ки хабардор шаванд ки дар Сомониён ҳай дӯстон, бори дигар хуш омадед ва худоҳофизӣ инам ним сарем то ин ки шумо хабардор шавед. Албатта ина барои шумо хабардор шавӣ, шумо ин корҳои карсодем ки то ин ки биёед харидорӣ кунед. Вақти арзонии дукон аст, сар формаи брендира бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед дӯстон. Лайк М. Сунаваров не ду бор дар экран занед лайк мешавад. Ҳамин экрани телефонтон аст ки ҳамин масалан ҳамин дасти мин дидед, ҳамин ду бор ҳамин хел мекунед, худаш якта лайк мешавад. Бори дигар ҳаматона хайрамақдам мегӯм. Касе ҳамин рекламаи моро дида мебиёд, хуш омадиян, нури дида тоҷи сар. Чун аз ҳисоби связь сус будан бо шумо худоҳофизӣ мекунам. Худо нигаҳдор то эфирҳои ояндара. Дар амони Аллоҳ бошед. Касбу кори ҳаматона баракат диҳад. Дар ҳар ҷое ки моро тамошо мекунед, аз ҳамун офату балоҳо ва мушкилоте ҳамонҷо Худованд шуморо дар ҳифзу амонаш нигаҳдор бошад. Касбу коротон баракат диҳад, иле мушкилотонро осон кунад Худованд. Ва касбу кори ако Азиз, ако Тоирҷона Худованд баракат ато кунад. Илем дуконшон дукони яке аз дуконҳои беҳтарин шавад. Муллосангин Раҷабов, дер кардед. Худоҳофизия, вақти худоҳофизӣ шумо умсодед. Рост гап худоҳофизӣ намекардам, чун во он тарафи дукон равам, аллакай эфири мо гум мешавад, аудитория бо гум шуда рафтан мегирад. Ҳамон вақт беҳтараш худоҳофизӣ кунам то ба нерви шумо расиданам. Худо хоҳад бояд онҷои хубтар равам, ё хеле эфири дигар мекунам барои дӯсто. Мусобои Санаваров, саломат бошед, зиндаву саломат бошед акоҷон. Худо нигаҳдор.